салом алейкум дӯстони азиз. мо ширкати агентии оид ба хариди фурӯши хонаҳо этажӣ суроғаи ҷойгиришавии мо шаҳри душанбе кӯчаи назаршоев. аз ин тараф танка, аз ин тараф тавҳид бонк, роҳ ба тарафи ЖД. шурӯъ мекунем. марҳамат. дӯстон, офиси мо қарор дорад дар ана ҳамин бино дар дуюм ошёна. марҳамат. бинои мо аз 16 ошёна иборат аст. хонаи ки ба шумо писанд омад дар 6-ум ошёнаи ҷойгириш аст. нақшаи хона 3 ҳуҷрага 120 квадратный метр. бо мақсади харид ё фурӯши хонаҳои хуб метавонед ба мо муроҷиат намоед. мо шуморо интизор раҳем.